ҳамада салом дӯстон, хуш омадед ба канали мо. Агар ба канал наводаронда бошед, ҳатман ба канал подписатсия кунед ва ба видео лайк монед. дар имрӯза видео ба шумо чӣ тавр регистратсия кардани чигапро нишон медиҳем. яъне ки бо ҳамроҳи шумо проверка мекунем ки регистратсия карда мешавад ё не. бисёри подписчикҳо баъзи ҷойҳо савол дода истодаанд. ҳар ҳафта видеоро сар мекунем. медароем ба Play Market. дар инҷо чигап ва дар ҳаминҷо чигап мебарояд. медароем скачат мекунем 92 мегабайт. вақте ки чигапро установка кардем, открыть медароем ба дохили чигап. забонашро интихоб мекунед. дар инҷо галочка монда идома ва рақами телефонатонро дар инҷо менависед. баъде ки рақамро ворид кардед, дар инҷо ба қайдгирӣ регистратсия, баъдан дар инҷо бояд рамз гузоред. ана 70174 ирсол. дар инҷо ба худатон ба фикрам парол мегузоред. дар поён бошад, такрор мекунем. ирсол, яъне ба чигап ворид шудем. дар инҷо ба ҳамааш разрешид. боз аз инҷо ба профил медароед. ба фикрам бисёриҳо ҳамин фаъол нашуда истодааст. ҳозир мо ҳам ба ҳамин пахш мекунем ва мебинем ки чӣ мешавад. дар ҳисоби шумо маблағ кофӣ нест. окей. боз подписчикони азиз, аз инҷо дигари рақамамонро интихоб мекунем. дар бисёриҳо яъне ки ҳамин тавр маблағ кофӣ нест. агар маблағ дошта бошад ҳам маблағатон кофӣ нест гуфта истодааст, яъне ки ба таррофаи як ҳафтина безлимит симкартаро ворид мекунем. ва аз инҷо кодро интизор мешавем. сесаду бисту ду шасту як ирсол ва дар инҷо паролатонро мемонед. на кам аз 8 рақам бошад. боз баъдан ба профил медароем. дар инҷо фаъол мегардонем. чӣ тавре ки дидед, ман ба шумо гуфта истодам ки таррофаи симкарта бояд безлимит бошад. маблағ доштанаш кифоя намекунад. бояд ба безлимит як ҳафтина пайваст карда бошед ё ба фикрам ба дар кор 30 60 90 саат фарқ надорад. бояд безлимит карда бошед. ҳамин тавр ба зангҳо, дар инҷо занг нест.
тамосҳо метавонед аз ин ҷо тавозунатонро пур карда ба воситаи Tesson, Sberbank, Kiwi ва дигарҳо. ҳамин тарчтаре ки дидед, мо муамморо ҳал кардаем дар наздики шумо. ҳамин тавр метавонед шумо ҳам чигабро фаъол кунед. бисёриҳо мегӯянд дар ман маблағ ҳаст, фаъол нашуда истодааст. боз дар ин ҷо барои занг рафтанаш ба настройка медароед, яъне ки зангҳоро барои қабул кардан дар ин ҷо подключение, мобилный сет ва роумингро бояд фаъол карда бошед. ана ҳаминро бояд фаъол бошад барои зангҳоро қабул кардан. давомашро агар нафаҳмида бошед, ба рақами худатон компания дуруст карда медиҳад. ба видео лайк монед, видеоҳои ба худатон лозимаро дар комментария нависед, ҳатман барои шумо пешкаш мекунем. То видеои оянда, хайр дӯстон.